салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали инглишхона. муҳовараи навбатии мо боз ҳам мулоқот байни духтур ва бемор мебошад ва инчунин мо номгӯи бемориҳои сирояткунандаро бо забони англиси гуфта мегузарем. биёед аввал аз номгӯи бемориҳои сирояткунанда шурӯъ мекунем. The list of common infectious diseases. рӯйхати бемориҳои сирояткунандаи маъмул. флу ё ин ки инфлюенза, зуком. туберкулёсис, бемории сил. measles, сурхча, сурхак. malaria, таб-ларза. chickenpox, нағзак, гулафшон. diphtheria, common cold, сармохӯрдагӣ. mumps, ғурғушак. diarrhea, дарунравӣ. cholera, вабо. hepatitis A, зардпарвин. smallpox, нағзак, обила. биёед акнун ба алоғатҳои асосии муҳовара мегузарем. infectious, сирояткунанда. fall down, афтидан. step, қадам, зина, дараҷа. hurt, осеб дидан. wrist, банди даст. move, ҳаракат кардан. bend, хам ё ки каҷ кардан. break, шикастан. swell, варам кардан. sprain, васеъ шудан ё ки кашиш хӯрдан. x-ray, акси рентгенӣ. биёед акнун мегузарем ба муҳовара. Hi, I'm Dr. Anwar. What's the problem? Салом, ман духтур Анвар. Чӣ мушкилӣ доред? I fell down some steps and hurt my wrist. Афтидам ва банди дастам осеб дид. Let's see. That looks pretty swollen. Does it hurt? биёед аз назар мегузаронам. варам карда ба назар мерасад. оё дард мекунад? Yep. бале. Can you move it at all? дастатонро ҷунбонидан метавонед? It hurts too much. сахт дард мекунад. Does it hurt when I bend it? оё ҳангоми қатт кардани дастатон дард мекунад? Yes, it does. бале, дард мекунад. It may be broken or it may be badly sprained. I'm going to have an x-ray taken and then we'll see. It may be broken or it may be badly sprained. I'm going to have an x-ray taken and then we'll see. шояд шикаста аст ё сахт кашиш хӯрдааст. ман рухсати рентгенӣ медиҳам ва баъд натиҷаашро мебинем. Okay, take these and then go to x-ray 2 doors down the hall. The nurse will help you. Okay, take these and then go to x-ray 2 doors down the hall. The nurse will help you. хуб, инҳоро гирифта ба ҳуҷраи рентгенӣ равед. ин 2 дар поёнтар аз толор аст. доя ба шумо кӯмак мекунад. Thanks doctor. Ташаккур духтур. тамошобинони азиз, боз ҳам барои беҳтар намудани забони англисиятон ҳамеша аз канали инглишхона пайгирӣ намоед ва боқӣ саломат бошед.